салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако бозам наварим бузааст. Ана минамуд паплинои дизайни нави 3 метраш 110 сомонӣ. Нархи донаҳошунай оптун гирем бояд чи арзон мекунем. Низа духтаро ин расветкош ҳастай. Бесангошам дори, бесангош 60 сомонай духтаро ҳаминора. Ина нигоҳ кунен. Ҳамаира кушода нишон наметавонам дода духтарако. Немхели якта видеоча метавон бинен. 110 сомон. Кадомиш ки мақбулай. Бесангош қариб ҳамаш ҳастай. Шумо вибр кунем бо ма сурати отдельни конкретни харидорода мепардам. 3 метр 110. Нархи дона оптун арзон мешад духтаро. Нерам ҳамчунин 110 сомоне. ранги дигараш немрамброрам аҷоибот хушуракан паплинушон ғавсакай дубайске 110. Nebo тигро ҳасте. Тигри сериям ҳаст. Не тигри оранжеви омадаге ирам бесангиш ҳастай 3 метр 60 сомонай духтаро. Нархи донаша оптун гирем бояд чи арзон мекунем. Ина салативи нерамашка чора мепрсен ҳастай ҳозирашда дорем. Хулас ино чи хеле нишон додам ҳастан дорем ҳозирашда бисёрай вибр на сабзам ҳастай бо духтарако. Касе успет кар харидор кад 3 метри бесанг 60 сомон, сангдор 110 сомон. Ин духтаро бесангош диден. духтарако материалы ё паплини дубайский доринса креп меган ко анамунамда и хай ҳаводурай качествош хушрой хеле мешуи ягончи намешавад. Ниёрам 110 духтаро. ина нигоҳ кунен креп мегуфтани материалай. хулос касе конкретни харидорай хоҳиш мекунам ҳамо бинайсан баъд ниё духтаро ҳастай 60 сомони 3 метраш бесанга. Ниёрам 110. духтарако бисёриятон бесанг мепурсед. ина бесангоз бисёро вибрай ина 60 сомони ай ҳамҷа саркадагӣ то охира. намегала чанд қа мепурсед набуд алакай боз омад айни ҳол дорем 3 метр 60 сомони. не духтарако неглакора мепурсиден ирам набуд ҳозирашда дорем. ирам ҳамчунин 3 метр 60 сомон. иноям 3 метр 60 сомон. айгил 3-4 расветка ҳай.